Ҷуд Беллингем дар Реал Мадрид бозингари калидӣ гашт ва ба синни 20 солаи худ нигоҳ накарда бори дастаро ба дӯш гирифта истодааст. Гузариши ӯ албатта саволҳоро ба миён оварда буд, вале вақт нишон дод, ки дар аввалин мавсим ӯ беҳтарин трансфери имсола гардид. Имрӯз мо ҳамин мавзӯъро бароятон ҳарф хоҳем зад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. ҳанӯз 14 июн Реал Мадрид шартномаи 6 сола бо Ҷуд Беллингем ба имзо расонид, ки он арзиши 130 миллион евро дошта, метавонад то ба 134 миллион евро бо иловаи бонусҳо гардад. бо омадан ба Реал Мадрид ӯ рақами 5-ро гирифт, ки қаблан Зидан онро ба тан мекард ва Беллингем бо инро ба идоли худ наздик шуд. ӯ қайд мекунад, ки даъвати Реал барояш аҳамияти калон дорад ва аз он хушҳол аст. агар дастаи шоҳона ӯро ҷалб намекард, Беллингем ба Премер-лига ба дастаи Ливерпул эҳтимолан шомил мешуд. аммо харидани ӯ аз ҷониби Реал ба назар ба ҳар ду тараф ба фоидаи кор шуд. Реал дар баробари Беллингем Арда Гюлер, Кепа, Брайм Диас аз Милан ва Хоселуи 33 соларо шомили даста намуд. ҳамин хел нимҳимояи Реал бо бозингарони ҷавон тақвият ёфтанд. бозингарони монанди Камавинга, Валверде ва Чуамени ҳастанд, ки онҳоро боз ветеранҳои даста Крос ва Модрич кӯмак мерасонанд. бо ин шумораи нимҳимоятгар доштан мухлисон ба ҷои Беллингем ҳамлагаре мисли Мбапперо интизор буданд, чун Бензема аллакай тарки даста намуда буду ба дастаи Ал-Иттиҳоди Арабистон гузариш намуд. новобаста аз мавсими на чандон хуб доштанд, Бензема ҳамону бозингари калидии Реал маҳсуб мешуд. ӯ дар ҳама мусобиқот 31 голро ба самар расонида буд. акнун мухлисон нафари канори Вини ва Родриго дидан мехостанд, ки он ҳам Хоселу шуд. Анчелоти нақшаи худро дошт ва Беллингемро ба нафари асосии ҳайат табдил дод. агар чанд моҳ пеш мегуфтанд, ки Беллингем дар Реал беҳтарин нишонзад мешавад, касе бовар намекард, вале ин чиз амалӣ шуд. дар дастаҳои нахусти худ ва баъд дар Боруссия Дортмунд Беллингем дар як мавқеи нимҳимоя бозӣ мекард, вале солҳои охир ӯ исбот кард, ки қодир аст дар дилхоҳ канори маркази майдон ҳунарнамоӣ кунад. бо касби таҷриба ӯ оҳиста-оҳиста ба нимҳимоятгари ҳуҷумкор табдил ёфт, ки дар Боруссия ин вазифаро дошт. сеҳрнокии ӯро албатта ки Карло Анчелоти истифода бурд. мавқеъгирии дурусти ӯ имкон медод, ки дар мавҷи дуюми ҳамлаҳо голҳоро ба номаш муҳр занад. бо омадан ба Реал Мадрид нақши Беллингем каме тағйир ёфт. бо рафтани Бензема ба дастаи Ал-Иттиҳод ва бастани шартномаи 2 сола, Реал бозингаре лозим дошт, ки канори Вини ва Родриго бозӣ карда тавонад, чунки агар яке аз онҳо ҷароҳат мебардошт, ҳоли даста бад мешуд. Анчелоти инро дарк мекард, вале ҳамоно бо нақшаҳои худ пеш мерафт. дифои Реал бозингарони ботаҷриба дошт ва бояд, ки нимҳимоят тарҳи навро мегирифт. ҳамон вақт Беллингем ҳам омад. ҳайат шакли ромбро гирифт, ки дар боло Беллингем ҷойгир буд. Анчелоти аз Беллингем машинаи голзанӣ сохт гӯем ҳам мешавад. дар бозии нахусти худ дар Ла Лига Беллингем ба дарвозаи Атлетик Билбао гол зад ва дебюташро боз ҳам зеботар кард. дар бозии баъдӣ бо Алмерия ҳам бозии Беллингем ҳуҷумӣ буду. ӯ ҳам гол зад ва ҳам ассистро ба қайд гирифт. дар бозии сеюм ҳам Беллингем сабаб шуд, ки бо голаш дар дақиқаҳои охир ғалабаи Реалро муқобили Селта таъмин намояд. ҳамин хел 4 гол 1 ассист дар 3 бозӣ дар ҳисоби Беллингем буду ӯро беҳтарин бозингари мо дар Ла Лига эълон карданд. Беллингем аввалин бозингари англисе шуд, ки ин ҷоизаро гирифтааст. дар аввалин моҳ дар чемпионати ҷадид беҳтарин бозингар шудан оли ҷаноб аст. ӯро мебояд равиши корро то охири мавсим идома диҳад ва албатта ки дар бозиҳои муҳим ба монанди Эл Классико ва дар Лигаи чемпионҳо ҳам аз худ дарак диҳад. агар бозии Беллингем ба шумо писанд бошад, лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.